ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. Санаи 28 май ба таъсисёбии қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон 28 сол пур шуд. Ба ин муносибат муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода, муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ бо ҳамроҳии намояндагони ҳифзи ҳуқуқ ва волидони сарбозон ба қисми сарҳадии 0203 шаҳри Панҷакент ташриф оварда афсарону сарбозонро бо иди касбияшон табрику муборакбод гуфтанд. Санаи 28 майи соли равон аз таъсисёбии қӯшунҳои сарҳадӣ 28 сол сипарӣ гардид. Ба ин муносибат дар қисмҳои ҳарбии кишвар чорабиниву вохӯрӣ ва дидорбиниҳо аз шарту шароити хизмати афсарону сарбозон баргузор гардид. Вобаста ба ин дар қисми низомии 0203 қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент чорабинии идона бо иштироки муовинони раиси шаҳр, роҳбари дастгоҳ, роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, афсарону сарбозон, шӯрои занони маҳаллаҳо ва волидайни сарбозони навдават шуда доир гардид. Нахуст меҳмонон аз намоиши пухтупази таомҳои миллӣ ки аз ҷониби занони маҳаллҳо барои сарбозону афсарон омода шуда буд дидан намуданд. Чорабиниро майёр Маҳмадов Саъдулло Ҳусни оғоз бахшида меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намуд. Сипас муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода сухан намуда паёми шодбошии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзодаро ба саҳми ҳозирин расонид. ӯ аз ҷумла қайд намуд ки қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун нерӯи тавонои мудофиавӣ дар шароити басо душвор таъсис ёфта бо иқдом аз пуштибониҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон то ба имрӯз фаъолияташро баҳри дифоъи истиқлолият, амнияти марзу буми мамлакат ва аз ҳама муҳимаш барои пойдории ҳаёти осоиштаи мардуми диёр равона намуда истодааст. Афсарон ва сарбозони гиромӣ, марзбонони содиқи ватан, меҳмонони азиз, аз таъсисёбии қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон 28 сол сипарӣ мегардад. Ба ин муносибат аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ин санаи фархундаро ба шумо марзбонони содиқи ватан самимона табрику муборакбод менамоям. дар ин фурсате ки ҷаҳонро пайваста хатарҳои фаромиллӣ таҳдид доранд, ҳифзи сарҳадоти кишвар яке аз вазифаҳои муҳимтарин ба ҳисоб меравад. вобаста ба масъалаи мазкур асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори назар карда аз ҷумла чунин баён доштаанд: вазъи мураккаби минтақа ва ҷаҳон, хусусан авзои Афғонистони ҳамсоя, оқибатҳои манфии раванди ҷаҳонишавӣ, фаъол гардидани гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ, зуҳури гурӯҳҳои нави ҷинояткории фаромиллӣ, муттаҳидшавӣ ва мусаллаҳшавии онҳо бо силоҳу лавозимоти ҷангии муосир тақозо менамояд ки барои ҳимояи хоки муқаддаси ватани азизамон ҳар як сарбозу афсари бо нангу номус ҳушёрии касбӣ ва зиракии сиёсиро аз даст надода хизматро содиқона бо эҳсоси баланди ватандорӣ ва оштинопазирӣ бо унсурҳои бегона адо намояд. кӯшида нест ки бо иқдом ва пуштибонии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шароити басо душвор қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис ёфт ки то ба имрӯз фаъолияташро баҳри дифои истиқлолият, амният, марзу буми мамлакат ва аз ҳама муҳимаш барои пойдории ҳаёти осоиштаи мардуми диёр равона намуда истодааст. таъкид шуд ки масъалаи таҳкими қӯшунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дидбонгоҳҳои сарҳадӣ таҳти таваҷҷӯҳи доимии раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода қарор дошта, дар ин ҷо дар ҷиҳати устувории заминаҳои моддиву техникии онҳо аз ҷониби мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент пайваста тадбирҳои судманд андешида мешавад. дар чорабинии зикр гардида волидайни сарбозони навдаватшуда ҳузур дошта арзу сипоси хешро чунин баён доштанд. сарбозони бо нангу номуси тоҷикро бо иди касбӣ табрику муборакбод намуда пеш аз ҳама садоқатмандию шарафмандӣ ва саодатпарварӣ ва рӯзгори сулҳу осоиштаро таманно дорам.
ин иди касбӣ пеш аз ҳама ин тавоноии ватани тоҷикон, ҳимояи ватани хеш, муҳаббат нисбати ватани худ, ҳифзи ватани худ ва пуштибонии оилаҳои сарбозони тоҷикро ифода менамояд. ман аз самими қалб муваффақиятҳои беназирро дар кору фаъолияти ҳаррӯзаи шумо ва дар нақшаҳои дар пеш гузоштаатон бурдбориҳоро таманно дорам ва инчунин миннатдории хешро ба намояндагони мақомоти шаҳри Панҷакент ва роҳбарияти қисми ҳарбӣ баён менамоям ва дар фарҷом гуфтаниям: дар ҳимояи марзи буми ватани худ ҳеҷ гоҳ ҷусту чолокиро аз даст надиҳед. 28-солагӣ ва иди касбӣ муборак бошад. ташаккури зиёд. инчунин сарбозони қисми ҳарбӣ аз фароҳам овардани чунин шарту шароит барои адои хизмат миннатдории хешро ба ҳукумату давлат ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондиҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон чунин баён доштанд. рафиқон афсарон, прапорщиков ва ҳамхизматони азиз, мо хизматчиёни ҳарбии қушнои сарҳадӣ бояд ҳамеша дар хотир дошта бошем ки ватан ба мо қитъаи муҳимтарини худро, яъне сарҳади давлатии худро бовар карда супоридааст. ба маънии хизмат дар сафи қушунҳои сарҳадӣ хизмати муқаддас аст, чунки сарҳади давлатӣ низ аз ҷумлаи муқаддасоти миллӣ мебошад. бо истифода аз фурсати муносиб аз номи худам ва аз номи ҳайати шахсии ҳамхизматонам шумоёнро барои қабули савганди ҳарбӣ ва ба муносибати 28-умин солгарҳи таъсисёбии қушнои сарҳадии Кумитаи давлати амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик гуфта ба шумо сиҳативу саломатӣ, умри дароз ва дар хизмати муқаддаси ватан муваффақиятҳои калонро орзумандам. нигаҳ кун ба дин лашкари номдор, ҷавонони шоистаи корзор, зи баҳри бару буми фарзанди хеш, зану кӯдаку хурду пайванди хеш, ҳама сар ба сар тан ба куштан диҳем, аз он беҳ ки кишвар ба душман диҳем. бори дигар иди касбӣ муборак бошад. бо боварӣ комил зикр гардед ки марзбонони мо бо хизмати садоқатмандонаи худ дар ҷодаи таъмини ягонагии ҳудудиву марзии кишвар, осоишу амнияти аҳолӣ, баланд бардоштани обрӯву эътибори Тоҷикистони азизамон тамоми қувват, таҷриба ва маҳорати хешро равона месозанд. дар идома сарбозони навдаъватшудаи қисми ҳарбии 0203-и қушунҳои сарҳадӣ дар вазъияти тантанавӣ савганд ёд намуданд ва барои хизмати софдилона чанд тан бо медалу ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуда аз ҷониби бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент чорабинии фарҳангӣ доир гардед ва дастархони идона баҳри сарбозону афсарон ороста шуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Ник Муҳаммад Мирҷонов. намояндагони ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бо фаъолон ва сокинони ҷамоати деҳоти Саразм мулоқот анҷом доданд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. муовини раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Хайри Нисо Юсуфӣ ва раиси кумитаи иҷроии ҳизб дар вилояти Суғд Зуфар Исмоилзода дар доираи баргузории курси бозомӯзӣ раисони кумитаҳои иҷроияи вилоятии шаҳрӣ ва ноҳияҳои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо фаъолони ҷамоати деҳоти Саразм мулоқот намуданд. дар суҳбат Хайри Нисо Юсуфӣ ва Зуфар Исмоилзода дар бораи марҳилаҳои асосии рушди Тоҷикистон дар солҳои истиқлол ки бо роҳнамоии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мешавад, сухан карда таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба масъулияти волидон ва аҳли ҷомеа дар таълиму тарбияи фарзандони солиҳу ватандӯст, хатари гароиши онҳо ба ақоиди ифротӣ ва шомилшавӣ ба гурӯҳҳои тундрав, нақши бонувон дар ин самт вазъи муташанниҷи минтақа ва ҷаҳон ки мушкилоти гуногуни иқтисодӣ ба бор меорад, истифодаи босамари ҳар порча замин ва рӯёнидани накам аз ду ҳосил аз ҳар қитъаи он ҷалб намуданд.
ҳангоми боздид ҳамчунин бо фаъолияти ташкилоти ибтидоии ҳизби ҷамоати деҳот шинос шуда ба рӯи беҳдошти он маслиҳатҳои судманд доданд. Хайри Нисо Юсуфе ва Зуфар Исмоилзода аз хоҷагии ёрирасони бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳр ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Саразм бунёд шуда онҷо парвариши ниҳолҳои ороишӣ ва ҷангалӣ ба роҳ монда шудааст, дидан намуда ин иқдомро шоиста ва арзандаи дастгирӣ донистанд. дар ин боздид онҳоро раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода ҳамроҳӣ намуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шосайн Солеҳов. субҳи санаи 3 майи соли равон дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент маҷлиси ҳафтавори назоратӣ таҳти роҳбарии муовини аввали раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода баргузор гардид. дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр маҷлиси ҳафтавор таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода баргузор гардид, ки дар он масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ муҳокима гардид. муовини раиси шаҳр фаъолияти баъзе аз масъулонро оиди иҷрои кишти картошка ва иҷрои нақшаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон нокифоя арзёбӣ намуда, масъулонро вазифадор сохт то оиди ин масъала ҷиддӣ муносибат намоянд. дар идомаи ҷаласа ҳисоботи мудирони як қатор шӯъбаву бахшҳо ва идораву ташкилотҳо доир ба иҷрои вазифаҳо шунида шуда, масъалаҳои ободонии шаҳр, бунёди иншоотҳо ва дигар масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ матраҳ гардида, доир ба ҳамаи масъалаҳои муҳокима гардида масъулон вазифадор гардиданд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайсмулҷон Холов. барномаро идома медиҳем. иштирокчиёни курси бозомӯзӣ аз қисмҳои ҳарбии шаҳри Панҷакент дидан намуда тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карданд. дар давоми курси бозомӯзӣ барои раисони кумитаҳои иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, муовини якуми раиси ҳизб Абдуҷаббор Азизе ва муовинони раиси ҳизб Хайри Нисо Юсуфе ва Асрор Латифзода шунавандагони курс аз қисмҳои ҳарбии мустақар дар шаҳри Панҷакент боздид намуданд. иттилоъ дода шуд, ки ҳайати қувваҳои мусаллаҳи мамлакат на танҳо барои ҳимояи истиқлоли давлатӣ, пойдории давлатдории миллӣ, ҳимояи марзҳои кишвар ва амнияти ҷомеа саҳми басу арзишманд гузоштанд, балки нишонаи возеҳи истиқлоли сиёсии давлати тоҷикон аст. иттилоъ дода шуд, ки дар қисми низоми 05-170 китобхона бо садҳо нусха адабиёти соҳавию бадеӣ аз рӯи мавзӯъҳо аз ҷумла асарҳои пешвои миллат, китобҳо оид ба дастовардҳои истиқлол, китобҳои бадеӣ, адабиёт оид ба сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, мудофиа ва масъалаҳои вобаста ба он бунёд шудааст. дар ҳама ошиёнаҳо ва гирду атрофи қисмҳои низомӣ камераҳои назорати насб гардиданд, ки барои таъмини бехатарӣ ва тартибот кӯмак мерасонанд. ҳайати шахсӣ ба масъалаи ободу зебо гардонидани гирду атроф ва саҳни бинои қисми низомӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир мекунанд. дар гирду атроф гулу бутаҳои ороишӣ ва дарахтони сояафкан шинонида шудааст. зимни боздид маълум гардид, ки барои хизмат имрӯз тамоми имконоти зарурӣ фароҳам оварда шудааст ва ҷавонон бояд бо дасту дили гарм ва нияти пок дар ҳифзи ватани хеш омода бошанд. гуфта шуд, ки ба таъкиди пешвои муаззами миллат волотарин меъёри ватандориву ватандӯстӣ, расидан ба қадри ватан, миллат ва давлати соҳиби истиқлол ба ҷо овардани хизмати ватан ва ҳифзи марзу буми он мебошад. меҳмонон аз шароити хизмативу маишӣ, таълимӣ ва пойгоҳҳои моддиву техникии афсарону сарбозон дидан намуданд. сарбозони ин қисми низомӣ, ки аз тамоми гӯшаи канори мамлакат намояндагӣ мекарданд, бо ифтихори баланди ватандорӣ ва ҷасорату мардонагӣ омодагии худро барои ҳимояи соҳибихтиёрии давлат, ҳифзи амнияти миллӣ ва суботу оромии ҷомеа изҳор намуданд. ба ҳайати шахсии қисмҳои низомӣ дар шаҳри Панҷакент аз номи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон тӯҳфаҳои хотиравӣ ва як адад оинаи нилгун тақдим гардид. гузориши Мартаба Раҳмон ва Шосайн Солеҳов ва Исмоилҷон Холов. ба ҳамагон ҳодисаҳои номатлуб дар шаҳри Хоруғ ва ноҳияи рӯшони вилояти Мухтори Кӯйсони Бадахшон маълум аст. вобаста ба амалҳои гурӯҳи шахсони хиёнатпеша ва фитнаангез, филми ҳуҷҷатии «Шикасти фитна» тавассути шабакаҳои телевизионӣ
намоиш дода шуд. Инчунин филми мазкурро кормандони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, ташкилоту корхонаҳо ва сохторҳои гуногун дастаҷамъона тамошо карданд. дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент вобаста ба амалҳои ифротгароёна дар вилояти Мухтори Бадахшони Кӯҳӣ филми мустанади шикасти фитна намоиш дода шуд. филми мазкурро кормандони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, роҳбарони ташкилоту идораҳо, раисони ҷамоатҳо ва фаъолони шаҳру деҳот тамошо карданд. тавассути он онҳо аз сабаби нооромиҳои охир дар вилояти Мухтори Бадахшон, амалиёти 4 нафар хоини миллат Маҳмадбоқиров Маҳмадбоқир, Улфатхоним Маҳмадшоева, Алим Шерзамонов ва Холбаш Холбашов ки дар шӯриши 15-18 май дар Хорух рух дода саҳмгузор буданд, маълумот пайдо карданд. аз забони худи ҷинояткорон маълум шуд ки ба иғвогарон ташкилотҳои хориҷӣ, хоҷагони роҳнишондеҳашон бо ирсол доштани маблағҳои калон онҳоро дастгирӣ мекарданд. ин ифротгароён бо кӯмаки онҳо ҳодисаҳои Қазоқистонро дар Бадахшон роҳандозӣ кардан мехостанд. нақшаи барпо кардани шӯришро онҳо ҳанӯз 26 март кашида буданд. идеяи шӯришро Алим Шерзамонов дода будааст. ташкилотчӣ ва ҳамоҳангсози бетартибӣ роҳбари ташкилоти ғайриҳукуматии Номус ва инсон Улфатхоним Маҳмадшоева мебошад. тибқи нақша Маҳмадбоқир дар шаҳри Хорух ва Холбаш Холбашов дар Рӯшон якҷоя бо дастаҳои ҷинояткор бояд шӯриш ташкил намуда онро роҳбарӣ мекарданд. фоҷиаҳои рӯзҳои 15-18 майи соли равон дар вилояти Мухтори Бадахшони Кӯҳӣ ҳосили ин нақшаҳои кашидаи ифротиён мебошад. лек хушбахтона тири онҳоеро ки мехостанд дар вилояти Бадахшони Кӯҳӣ бесару сомонӣ сар занад, хок хӯрд. бардошти хешро аз ин филми мустанад муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ баён дошт ва афзуд ки мо бояд шукри осудагии кишвар кунем, барои рушду нумӯ, сулҳу суботи ҷомеа саҳмгузор бошем ва нагузорем ки тинҷиву ободии Тоҷикистони азизро гурӯҳҳои тундрав бо амалҳои иғвоангез халалдор созанд. гузориши Фирӯза Дилзода ва Нек Муҳаммад Мирҷонов аз мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. тибқи барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди он дар кишвар сол аз сол ин намуди соҳаи кишоварзӣ ривоҷ ёфта истодааст. кирмакпарварӣ ва коркарди он дар шаҳру деҳоти Панҷакент дар кадом сатҳ қарор дорад, гузориши дигари барнома нақл мекунад. мутаваҷҷеҳ бошед. пилла яке аз ашёи муҳим барои саноат ба шумор меравад. хушбахтона солҳои охир аз тарафи кишоварзони Панҷакент дар самти парвариши ин навъи маҳсулот таваҷҷӯҳ бештар зоҳир мегардад. соли равон дар шаҳри Панҷакент маросими қабули пилла бо муваффақият оғоз ёфт. аввалин шуда намояндагони ҷамоатҳои деҳоти Сарас ва Амондара маҳсулоти аввалини хешро ба нуқтаи қабул пешниҳод карданд. сардори намояндагии пиллаи тоҷик дар шаҳри Панҷакент Муҳиддин Мавлонов дар бораи қабули нахустин килограммҳои пиллаи шаҳри Панҷакент ва нақшаҳои минбаъда ба мо чунин иттилоъ дод. соли равон кирмакбарони шаҳри зиёди Панҷакент аз рӯи нақша мо 700 қути тухми кирмаки зоти хитоӣ гирифта парвариш намудем. бо дастгирии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ва раиси кишоварзӣ Гадои Ғолибҷон мо кирмакро сари вақт тақсим намудем. 520 кирмак парвар буд. мана имрӯз 28 май мо худо бо шукр қабули пилларо сар кардем. мана имрӯз аз хоҷагои Сараз, хоҷагии Равот, Тайлонов кирмакпарварон аз ҳар як қути 40 килограмми зиёда аз 40 килограмми пилла супоридем. ният дорем ки зиёда аз 20 тонна пилла истеҳсол намуда нақшро бардиёд иҷро мекунем. земни суҳбат пиллапарвар аз ҷамоати деҳоти Амондара изҳор дошт ки воқеан пиллапарварӣ як соҳаи муҳим барои деҳқонон мебошад. имрӯз рӯзи саршавӣ
پلاسپوری باز خواجگی ها خواجگی تایلاند من یکم دوم باخت تایلاند سوم من جماعت اماندره سه خواجگی امروز پلاسپور دی من همه کمو یکمی شده این کس 80 کیلو پلی نقص بردم بعد از این من با تایلاند با اون کسام 70 کیلو من 40 کیلو از خواجگی دیقانی روات پلاسپور دیم خدا خواهد سرشوی دیقان همین پلیش که نقش شد برش همش نقش شده میرود دیقان کار سرشوی دیقان همین پله بود که من خدا خواهد سر شد خدا خواهد پلانه بود میکنیم سری بلانکتی با آینده خدمتی هم خلق خدمت جمعیت میکنیم با مقصد هوسمند گردانی پیله پروران از طرف سردور ریاست کشاورزی شهری پنجکین غالب گدویف چند نفر از نام ریاست کشاورزی ولایت سوخت و شهری پنجکین با تحفه ها قدر شناسی شدند. من شخصا امام شدم امام مقامات جایه از نام سردور ریاست کشاورزی ولایت سوخت از نام تمام دهقانان من شما به خانه‌تان آبادی برای که الهیم همین پولی پله میگه تو فقط روز نیک و صبر کنید. رحمت ای. سلامت باشید. واقعا سال روان در خواجگی های پیله پروری شهری پنجکین شرایط برای پرورش پیله خیلی مساعد است. ما امید میکنیم که پیله پروران نقشه امساله را بر زیاد اجرا میکنند. بینندگان گرامی در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما تنسیتی و خانوادگی را خواهانیم. خیر.